ассалому алайкум дӯстони азиз ва подписчикони муҳтарам, дӯсторони сомонаи Авто ТВ. Бардору ҳамаи шуморо ба канали Авто ТВ як маротиба дигар хушомадед мегӯям шероинар. Имрӯз 14 октябри соли 2024 навор кардам баҳри шумо. Навори имрӯзон беҳад навори хуб мегзара. Бардору баъзур тамошо кунен. хонаҳо гирифтагим аз 180 000 сомонӣ сар мешавад. хулас хонаҳои бо маслиҳат ҳам ҳаст, яъне табъи дилтон мешавад бошад. бардора агар ки шумо бихоҳед ки ман хонаи шуморо ёки мошин ёки замини шуморо рекламагузорӣ кунам дар ҳамин ютуб канали худам, марҳамат ҳамин рақамҳои мо ҳай метавонед ки ба мо муроҷиат кунед. агар дошта бошед хона мошин замин, суратоша тариқи маълумотош дар WhatsApp равон кунед. ҳатман дар навораҳои оянда мегирем рекламагузоритон мекунем. марҳамат тамошо кунед навори имрӯзонро. дӯстони азиз, касоне ки хоҳиши бор равон кардан аз Москва ва Московский област дорен, ба ширкати акаи Нозимҷон муроҷиат кунед аз номи канали Савдо ТВ. бор бурда мешавад ба самти шаҳри Душанбе, шаҳри Нав, шаҳри Туз, Қубодиён, Қурған, Кӯлоб, Ҳисор, Регар, Ёвон, Ваҳдат ва дигар самтҳои Тоҷикистон ба зудӣ бори шуморо бурда мерасонанд. ба ҳамин тарафҳо касоне ки нияти бор равон кардан дорен, акай Нозим ширкаташ баҳри шумо хизмат мекунад. марҳамат занг зада бортон равон кунед. ба зудӣ иншоалло борои шуморо соҳ саломат бурда мерасонад. дӯстони азиз, ассалому алайкум дӯстони азиз. касоне ки дар Москва кору фаъолият мекунед, эҳтиёҷ ба устуҳои стяжка пол дорен, нами акай Рустам дар хизмати шумо. зиёда аз 6 сола стажи корӣ доранд. 3-4 нафар мераванд. кортона ба скидка тамом мекунанд. тамоми маҳсулото, тамоми технико аз ҳисоби худшон. хулас ина касоне ки эҳтиёҷ ба ҳамин устуҳо дорен, акай Рустам дар WhatsApp шон нависен аз номи канали ютуби Савдо ТВ. худо хоҳад кортона рафта ба скидка ба сифати баланд тамом мекунад. занг занед дӯстон. нафароне ки дар Русия кор фаъолият мекунед, дӯстони азиз, касоне ки эҳтиёҷ ба билети донишҷӯӣ дорен, ба бародармон Шаҳрёр дар WhatsApp шон аз номи канали мо ба дили пар муроҷиат кунед. коршон онлайн. ҳуҷҷатҳо ба тамоми Русия кор мекунад, шаҳрҳои Русия кор мекунад. дар байни 10 рӯз шумода билети донишҷӯӣ тайёртон мекунанд. шумо як сурати 3/4 аз миён боло равон мекунед, халос. дар байни 10 рӯз шумода билети донишҷӯӣ тайёр карда равонтон мекунанд. занг бизанед. хати бародар Шаҳрёр маслиҳат кунед дӯстон. дӯстони азиз, ба эълони якуми имрӯзамон мегзарем. инак эълони якумон ки навор карда роҳӣ карданд. хонаи фурӯшӣ дар шаҳри Бохтар, яъне ки Қурғонтепа, Гулзор ду бародаро, 3 сотиқ замин аст. шарту шароиташ беҳад хуб барои зиндагӣ кардан муҳайё ай. нархша акамон гуфтанд, мақсад занг бизананд, биё хонаро пеш бибинад, чун бо маслиҳат, яъне рақами расишта бародаро ба плюс 700 мешавад. 126 220 74 39 ҳам WhatsApp ҳам дастӣ. касе ки дар Россия боша, агар рақамҳои тоҷикиш боша 555 55 89 00 и дастиша бародаро. ду ҳамом, ду кухни, ду калидор дорад. хитон марҳамат на тамошо кунед, навоша ҳавлиш ташриб партагӣ 3 сотиқ замин, нархаш бо маслиҳат. хона ба тамоми шарт шароити зиндагӣ муҳайё кардагӣ. рости гап, то ҳатто ки камера ҳам дорад. маслиҳати хуб куна агар мега, яъне ки муомилаи хуб кунен, чизи чораш хати ҳам метиҳад бародаро. ина марҳамат касоне ки агар хонахар ҳастен аз шаҳри Бохтар бошед, агар Гулзор дадай бародаро бо мегумтон 3 сотиқ 4 комнатага хона, рости гап шоҳона сохтагӣ. ина марҳамат баня, кухни, ҳоҷатхона, анҷомхона ягон грам проблема надора, яъне беҳад хонаи хуба. нархи навое ки агар бигатон шояд ки арзанда бошад ва шояд ки не. бародаро дар наздикии хона мега мактабам ҳаст, масҷидам ҳаст, мағозаам ҳаст, хулас аптека ҳамаш ҳамон наздикиёдай. беҳад ҷои хуб. марҳамат гирдванаш покиза, чортараф забор гирифтагӣ, хишрвак. хеле ҳолат бародаро, хеле саста, яъне. инак ба эълони дуюми имрӯзон мегзарем шербачаҳо.
اعلان دیمان باز خانه فروشی ایش در فرخار بردار دهه آبشاران به حد نامشزور دهه آبشاران سه در خانه دارد، یعنی سه در خانه 14 سوتیق زمین بردارو. مسئله آب سویتش من پرابلم نیست، یعنی آب سویت دارد دوستان. با نرخ 250,000 سومانی معامله کرده می شود. نوار حمد اکد اختون زنگ بزنین معامله کنین دوستان. رقمشان رو میگذارم 903 88 69 22. ایده دستیه دوستان. رقم رسیش باشد به پلس 7 999 235 23 71 بردارو. حولش کشاد راستی گب اگرات کوری هم بکنیم میشوه. سه در خانه حمام، کوخنی، بانیا، حجت خانه هم مش هست، یعنی تا حتی که مرغم داره در خانه. نوار حمد کسانی که از فرخور هسته بردارو خانه خوب درختای میوه دهنده هم داره بردارو. خونهش کشاد، آغل خانه، انجام خانه، حجت خانه، که خانه هم حتی به دست بردارو. در نزدیکیش مکتب هم هسته میگه، مغازه هم هسته میگه، آغلی کلان هم هست. برای چهاره‌دوری کردن به حد خوب میشه. کسانی که از فرخور باشه بردارو مقصد بخواین همین خانه را خریداری کردن، حتما از نام کانال من زنگ بزنین، با شما ارزان میکنم. ایتا خوبیش همین که 14 سوتیق زمین بردارو، به حد سوتیقش بلند. اینک با اعلان سیمون میگذاریم شیر بچه. اعلان سیمون خانه فروشی در حصار. برادرای حصاری در کامنتر راستی گپ خانه ارزان از حصار بسیارتر سراغ میکنن. اینا بار شما بردارو. دکم نتاگه سوتیقش خورتر، یعنی که 10 سوتیق. ارتبوس شروره همون طرف دای گنجریز. کسی اگر بدونه رفته که باشه خوجان نرخش 135,000 سومان میگه بردارو. خانه شرط شرایطش 100% نیست، این حال ریمونت هم میگه، ریمونت طلب هم هست. انا رقمو 30 10 68 23 دوستان زنگ بزنین، واتساپ یکده مراجعت کنین. در محله گنجریز باز میگم ارتبوس، نرخ ماندگی باز معامله داره دوستان. اعلان 4 مونده میگذاریم. اینک اعلان 4 خانه فروشی در ناحیه رودکی دکم نتاگه ایشان سیکل اتاژه، یعنی 46 متر کвадрати فابریکا لنینگراد میگن. نرخش 190,000 سومانی. رقم یکم با 990 سر می شود. 942 22 90 90. همین رقم در واتساپ هسته. مرحمت دکد زنگ میگه سروشنا سیکل فروخته می شود با نرخ ارزان. باز ارزان می شود. 46 متر کвадрати فابریکا لنینگراد در نزدیک کالج طبی. در نزدیکش مکتب هست، مسجد، کالج هست و حتی که بازار هم هست بردار. خانه رختون دیدین، حالا چه سستانش دیدین و کسانی که اگر بخواین مرحمت برین ببینیم با از نزدیک باز معامله کنین دوستان. با اعلان 5 مان میگذاریم شیروینر. اعلان 5 مان خانه فروشی در ناحیه اسفره. در ناحیه اسفره بردارو. یک کامناتا ده کامناتا نیست بردارو. 4 کامناتا اگای در یک اتاج 73 متر کвадрати ام سکسیا، یعنی با نرخ 100,000 سومانی. خانه با شرط شرایطش یعنی که 100% هم نیست بردارو، اگه خاکسارانه زندگی کرده می شود. رقم یکم با پلیس 990 989 05 53 20 بردارو. حمام هست، حاجت خانه هست، یعنی باز بلوی 4 کامناتایگه هست. مکتب نزدیک میگه، مغازم نزدیک. با اعلان 6 مان میگذاریم دوستان. اعلان 6 مان خانه فروشی در وحدت. کسانی که سراغ کردن بردار از وحدت تا 220,000 تا 230,000 که 3 کامناتایگمان انای بارش ما دوستان. دروازه نداره، 4 طرفش نکی محکم. خونش که ترک اگه بیرنش انا 3 کامناتایگه 6 سوتیق درونش با ریموت زمانوی زندگی کرده می شود.
нархаш 219,000 сомонӣ охирон нархшай. Рақамҳои якамон ба плюс 990 488 88 90 ҳам ватсап ҳам дастӣ. деҳаи чаманзор гурухӯрда об свет ҳастай 2 хона, 1 кухни, 1 тайга меҳмонхона, ҳаммом ҳамаш ҳаст, хонаи евроремонт кардагӣ, чортарафаш маҳкам, ҷатош 100%. вариантҳои Алишира мебинем. ҳафтум эълон. хонаи фурӯшӣ дар Гулистон, Қайроқум. ишам сексия дӯстон. дукомнатага якум этажда, дуюм, сеюм, чорум, панҷум наниста ки бардор биромаданда поддард кина. ҷои рух Даррон меган. нархаш 180,000 сомонӣ. хонаро хитон дидесен, ҳолатша састаяниша, шартшарош барои зиндаги кардан 100% муҳайё ҳай. тренажёр ҳамаш ҳаст. муомилаи хуб кина, агар шояд ки ба чизи чораш битатон. нархаш 180,000 сомонӣ мега, боз муомила карда мешавад. рақамҳои якамон 3003 4370. ҳам ватсап дорад, ҳам дастӣ. марҳамат, занг зада када муомила кунем. мактаб ҳаста мега, наздики шта барои кӯдакон мағозаам ҳаст. ба эълони ҳаштумон мегзарем дӯстони беҳтарини ман, подписчикони муҳтарам. хонаи фурӯшӣ боз дар Хуҷанд баҳри шумо. иш ду комнатагаи дар 4 этаж, 48 метри квадратӣ, 33 микрорайон дӯстон. нархаш 290,000 сомонӣ. аз чӣ сабаб қиматае бардора? ин хона дар шаҳри Хуҷандай. ду комнатага 4 этаж, сексия яъне. ҳолати хона бад неста бардоро, барои зиндагӣ кардан муҳайё кардагӣ. 290 мега, боз муомила дора. рақамҳои якамон 926 43 72 12 бардоро. марҳамат, занг зада муомила кинед аз номи канали мо. бо иншоалло ки шумо да як чи нимчи арзон мекунам мета. бардораи хуҷандӣ хонахар бошед, марҳамат, и баҳри шумо. эълони наҳамон да мегзарем дӯстон. эълони наҳамон хонаи фурӯшӣ дар Гулистон, боз дар Қайроқум. ишам 3 комнатагай, иш дар 4 этаж. ана акамон нархша 295,000 сомонӣ мегӯяд, боз муомила дорад. 5000 кам 300,000 сомонӣ. рақамҳои якамон ба плюс 992 928 77 43 46 дӯстон. срочно хона фурӯхта мешавад. 3 хонага бо чизи чораш, 4 этаждай, кришаш ремонт кардагӣ. ина марҳамат, хона дар замистон намечка, 1 грамм об намереза. хулас масъалаи об сеч умуман проблема нест, мега документош 100%. фақат жда дорем касоне ки харидори аниқан. фақат харидоро занг бизанед дӯстон. ба эълони даҳумон мегзарем шарои нар. эълони даҳумон хонаи фурӯшӣ дар ноҳияи Турсунзода, ду комнатага дар дуюм этаж, 54 метри квадратӣ, 5 микрорайон дӯстон. хонаро хитон дидестен, ҳолатша састаяниша, барои зиндаги кардан хитонда маълумай, шарт нестай таъриф кардан. нархаша акамон 240,000 сомонӣ мегӯяд. боз аз номи канали Автотв муомила карда мешавад, насиб бошад. рақамҳои акамон 990 88 0909 дӯстон. марҳамат, ҳамин рақамҳо дар ватсап дора акамон. занг занен, муомила кинед дӯстони азиз. аз ноҳияи Турсунзода бо нархи 240,000 сомонӣ. масъалаи об сеч умуман проблема нест. чиқел ки ҳаммом шахтон дидестен, хишроак, яъне шартшароиш барои зиндагӣ карданам мешавад. занг зана ҳамин инсонҳода муомила кинед дӯстон. агар ки шумоам дошта бошен хона ё ки мошин ё ки замин барои дар реклама гузоштан, марҳамат, рақамҳои моҳай метавонед ки ба мо муроҷиат кинед. дар норҳои оянда насиб бошад, хона, мошин, замин шуморо рекламагузорӣ мекунем дӯстон. ташаккур ки то ҳамин дам бо мо будед, моро пайгирӣ кардем дӯстон. аз шумо миннатдор. то навбарҳои оянда, худованд ёру мададгортон боша. паноҳтон ба худо.